سلام دوستان عزیز، سحرگتی خرید شنبه بزرگ گتهم گشنید شو هم خرید چیزا وای حالا که همش تجمع داشتیم بودرینگ چسناک پنج کیلو بودرینگ و چسناک ببینن چند قاکن майдача ва ҳамқа бисёр гирифта мана бине 5 ҷами гирифта боша нафар ду банча ва инҷа як галаи дига кабути райҳону гашничу шавелу ду банча шавел гирифтиян як банча райҳон инҷа гелос гирифтиян камтар ман куда додам ва чака мехоҳам каме шакароб кунам ва биринҷи майда набуд бегони гуфтам миқавай кунем настоба ҷо ҳамсоя билинҷ говардиан ва вай мехоҳам кардан шакароб наки помидор наовардиан якта помидор ҳаст тамом помидори вайро гирифтагӣ якташ мондаи тамом хай нотиси ҷобаҷо кунаму ман обед соат 1 шудеста обед кардам дар кор دوستانی عزیز من اینجا ما نیلوفر کتی کابوتیوی وای کردیم همش مایده کردم مونم برای اون که هم نمیخریم چرا نو سیاوش من خورده است که شامل با مزه خریم با مزه است کسلیده بیرون هم خیرنگ دیننگی برین هوا گرفتگی شمال بیرون برومده نمیشد نمیدونم که ازی اوقات تیار کنم خوب ترش که به حضور مستوبه کمتر میخوام تیار کردن برینجی مایده کتی وجود شوهرم پیاز سبزی آوردگیان ایادم برومده ای پاکت گیرم و خالدینیک دمانم شونه سیاوش من خوشو گرفتم молодец мана нилфарама райҳоноя чӯбои сахтиша вай кард баргакоша мондак майда карда мемонам шуна да паднос мегирам ки токи қоқ шавану чиба қоқ шаван қоқ шаван приправа мекунем шуна приправа чиза дӯстони азиз ман инҷода ман мастоба кардестам тез ин блинчико вай шакар надоште нахе салён мидиям барои кудако нахӯрда инҷа мондиан шуна ман камтар зверабой буд таги банкада ва ман хеле ваёи контейнерои майдачае ки айкия гирифтам беҳад удобни ҳастанд барои ҳамин зверабой анохта заморозка кардан ҳам хел мегирӣ меандозӣ шуна ва бо мани нахд мани мондагӣ майдаҳош нахд барои як бор як бор мегирӣ меандозӣ мебарад ҳам хеле ва ин калонашда ман янгам омадан меён ки ту чӣ вақт нағмабозӣ карда мешинӣ ҳамаша гир таркну партою кай вақти дар кор шавад гир андоз ман ина чихе гирумаку ман фақат амхали мекардаму дамхали контейнерчиҳо мегирифтум ёки пакетча мекардум ба вай мекардам пакетча мепартофтам мусор янга мана гуфт хел ҳам як гала пакета мусор мепартои бо ҳам вай чӣ мегӯн нағмабозӣ карда мешинӣ кам карда ҳамаша ман 1 кило мегирам ҳамаша тар мекунаму дар маразини мепартам тамом манам гапи янгама гирифтам неки ман инда андохтимша ки намедонам ки озини чихе шиканума андозу хай ягон кор мекунам шози манам хелози хӯрок пазад ин пушта ман ҳама кабутиҳоя майда карда ҳам барои хушк кардан ва ҳам барои холодильник мондан барои он ки беҳад бисёр овардагӣ ҳастад ҳами вай ба фикрам агар ки майда карда монам метосам ва инҷа мастобаи обаша андохтам манам чӣ кор кардам кабутиҳоя ҳамаша майда карда мондам то ки фақат ҳамин болои алқода меандозему ягон чолоб кунем акрошка кунем меандозем тамом ҳама хеле яглух намехӯрем ва ман инҷода барои хушк кардан намедонам подноси ман ай ҳама калонаш ҳамиқаҳай
ёки листа мемондум, листи духовкадам. Хаякум. Мондум шуд асос вай нашаванд тагаш. Натосад гуфтестам оз мебарам балконда мемонум шуна. Инҷида гашнич, шавел ва райҳон алдараш. Агар ки ҳама ин хушк шавад, вай мекунам шуна. Майдашон мекунаму да вай мегирам. Баночкаҳо мегирам. Меистанд. Гӯем бисёри бад будан ҳайф мешудан. Ана мехел. Дӯстони азиз, бо мо балконда сиёҳуш гати. Ман сиёҳуш инҷида шуда берун апаш биромаду сиёҳуш набиромад. Кани апаш. Бо ҳамун олуча кани рафтем онҷа олучаҳои хомай. Ҳозир онҷа соҳибаш мебурон сиршон мекунад. Ана онҷида пешам Нилуфар. Ана мехели. Ва бо вая гуфтан блинчика гуфтан бисёриҳо ки шакарша бисёр карагӣ ҳастанд. Не дӯстони азиз, мо умуман ширинӣ бисёр мехӯрдагӣ не камтар ҳамин маззаи ширинӣ кунад гуфта. Ҳози ширинӣ кунад гуфта шакар андохтам. Хел бисёри бад наандохтам ки часбад. Ман ҳам хел фикр кардам, гуфтам ки ман якта тухм андохта будам ша, ҳам сковородка хела хушрӯ шакида будам. Ман нағалтонӣ. Бари ҳамин хотир ман гуфтам ки ҳар дафъае ки ман ҳамин сковородкаи шӯям тоза кунам агар ҳам хели аҳвол мешавад. Ҳана мехел дӯстони азиз, нак сиёҳуш ғалтад агар наметиюмта дига. Наметиям дига. Грез ман трезе пушам. Гир мошината. Ана мехел дӯстони азиз, трезаҳоя бинад. Куку. Бай. Чанд рӯзае мегӯн ки борон мезанад гуфтестан. Намедонам агар ки борон занад шавад ба трезаҳоя шӯюм ёки кай намедонам. Имрӯз шанбе. Имрӯзи дароз мо хонада фақат шитем. Ҳеҷ кор накардем. Ҷанг нака гуфтесте одами калон. Дина вайда канали Арзанда прямо эфир кардам, камтар суҳбат кардем. Ҳозир низ мехоҳам каме эфир карда шуда суҳбат кунем. Бинам канем вақтҳои бекор шавад канали Арзанда, барои он ки унҷода хела шуд ки видео несте ва намедонам ки кай видео ҳоли мешавад гӯем. Барои ҳамин қам кани шабака. Мани бача дидинша вана рафтай. Вана вайша обша кушодай вай ай душ болонги болош будаги кушодаги ай боло рехта ин чихай хостай ҳамқа об бозӣ када дирни оби хинакда. Ва ман инҷа биринҷи майда камтараш зиёдтӣ карда ин банкача гирифтамша. Як банкаи 2 литра шуду ва ҳамақаак шудак. Биринҷи майда чихел топ тоза сабсафеди хушрӯ. Ҳама хел хайрат ки тоза будай. Бо мафтум ки ҳоли имрӯз мешиним биринҷ тоза мекунам. Боз дӯстони азиз, ман эфир кардам канали Арзанда, хела суҳбат кардем. Манда маъқул шуд, беҳади зур суҳбат кардем. Бисёриҳо гӯем ҳамин ва ёшуна қиссаҳошуна нақл кардан, гуфтан. Ба фикри ман хубтараш ки ҳамихел мавзӯъҳода суҳбат кунем нақстар ҳаста. хела мавзӯи бисёре гуфтанд ки мавзӯи аҷоиб, мавзӯъ дар бораи келинганда ёки хуштом келинганда диден да ҳами ва ё бисёртар мавзӯъ келини хуштоманд ҳаста ва ман имрӯз гуфтам ки қайсингилганда ёки келинганда ҳамин мавзӯъ монда. бисёриҳо гуфтанд ки мавзӯи аҷоиб ва рости гап ман успет накардам ки ҳамаша хонам дасто тарай ҳамаша хонда натонистам, барои он ки сабшиниҳои бисёр менависанд мехонӣ ва бо гашта фикри худта мегӯӣ успет накардам. бисёри тамошобинон хела бисёр буданд. барои ҳамин боварӣ дорам ки шумо низ влогҳоя тамошо мекунен ва ҳамон қиссаҳое ки дар эфир навистен ҳавая да ҳамин комментария навистен то ки ман хонам ва боз агар ки ҳатман имконият шавад не имконият шавад агар ягон видео кардам ҳамхел дар канали Арзанда шида суҳбат кунем. медонед ман ҳозир чӣ хеле видеоҳо манда маъқул ҳастад.
видеоҳое ки мукбанк мекунанд ку мешунанд ҳам мехӯранд ҳам суҳбат мекунанд. манам хеле видеоҳои бисёртар тамошо мекунам, лекин ба фикри ман видеоҳои тоҷикида намешад, барои ки баъд темая гӯш намекунанд хӯрдана аҳамият медиҳанд. чӣ хел хӯрдести гуфта. Не ки ман мешунам хел фикрошона гап мезананд, тамошо мекунам. интересни ҳаста мавзӯъҳо, ҳар хел мавзӯъҳота гап зан. ҳоли бовар дорам ки тоҷикистонда низ ютуби тоҷикида низ ҳам хеле видеоҳо пайдо мешаванд. барои ҳамин интизор ҳастам дӯстони азиз, касе эфирда буд қиссаҳоша нависак, не ки ман хонда натонистам инҷода нависад, ман ҳатман видео кунам, агар дар ҳамон видеоҳо мехонам. ана мехел футболиста бинен ҳози ҳама ҷой мезанад, чапа мекунад. ман хезм биринҷи андозам киёз ин биринҷам расво мекунад, тит мекунад. О ана давак вай хона. дӯстони азиз, мана попытка номер 2. ман имрӯз бо блинчик кардам, мондагии ҳамон широя ҳамаша вай кардам. пухтам, блинчик пухтам, хеле бисёр шудак, хеле бинен баландай, барое ки кӯдако дер ужин кардан вай ҳамин дитасетаи хӯрдан тамом. мана ҳами қашидак блинчико ин дафъа нас шуд, зур шуд, бе як камбудӣ гӯям, хел бинен даже дырка-дыркаи хушрӯшдагӣ ҳастанд. ва чӣ мегӯянд, ман дута тухм андохтам, 1 литр зиёдтар шир буд, 2 дона тухм андохтам. ба фикрам дина якта андохта будам, барои ҳамин ихел шудак. ва боз яке аз тамошобинон ҳастанд ки шумо беҳавас карден, бевай карден, барои ҳамин. лекин бовар кунед дӯстони азиз, чӣ хеле ки дина ба ҳавас шидам, гуфтам блинчик тайёр мекунам. имрӯз уқад не, масалан имрӯз ҳамин гуфтам ки кани як бор дига кунам тез чӣ хел мешад. ва ҳамаша андохтам, бинам ки камтар ғафс шуд ва баъд ҳамон широи ҳамаша рехтам, гуфтам ки чӣ хеле шавад гуфта. баъд бинен чӣ хел неке хушрӯ шудан, ҳамаш бе ягон тез ҳамаша вай кардам, чӣ мегӯянд, пухта гирифтам. ана мехел субҳонада бо блинчикай. мана беҳад дирка-диркаи хушрӯшдагӣ ҳастай. кӯдакои ман аллакай вай кардам, барои ки ман соата надидам ки соат чандай. ман соати чанд блинчик тайёр кардам, соат 9:30 буд ки баъд ман блинчик кардана сар кардам. соат ҳози 10:30 шудагӣ ҳастай ва ман кӯдакои ҷобаҷо кардам ки то ки хоб кунанд. ва нависен дӯстони азиз ки кӯдакои шумоам ҳамин вақти хоб сар мешад, масалан ҷога дромадан уже баъд сар мешад. мама об, мама нон, мама гаршок ҳам хел сар мешад. мама об те, ман об мехоҳам, ман об хӯрам, ҳам хеле гапҳо сар мешад. нависен ани шумоам ҳам хел ҳастанд ё ки не. ҳамин анде ки хоб наравему хезем, як ман гӯям шо ки хай сиёвуш наметавонад ту, не ки нилуфар хай худаш мебиёд об мехӯрату мерад, не ки всё равно мегӯд ки ман равам анде ки як бор хезаму равам. ана мехел дӯстони азиз, хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ман комментарияҳои шумо интизор ҳастам. хайр.